ёрии таъҷилӣ аввалан барои мардум алалхусус бепул бошад. махсус барои муҳоҷирон мехоҳам пулакӣ кунанд. Фикри худо. муҳоҷир омада дар ин шаҳри мардум азобу шиканҷа мекашад. ҳамин ёрии таъҷилӣ ҳамин ки пулакӣ шавад дигар чӣ ҷои илоҷ? ё рафиқот ягон бор истифода бурдагӣ ҳастанд? ёрии таъҷилия ман дар дигар давлат истифода бурдум ки. Дар кадом давлат? Дар шаҳри Турсия. Аҳа, пулакӣ буд ё буд? Не. Ҳама ройгон. Чӣ шуд ки дар чӣ ҳолат истифода буд? бародари ман вақте ки аз баландии афтид ёрии таъҷилӣ то ба линсая бурда расон, миннатдории худро барои мардуми турк мерасонам, барое ки агар ёрии таъҷилӣ дар он вақт намешуд, мумкин бародари ман аз дунё мегузашт. пулакӣ кардагӣ намедонам аки чӣ хеле мешавад. масалан арзонтар боша майлиш хаб мебинем охи қимат боша намедонем аки. ҳолатҳо вобаста мешавад, мисол ба ҳамон ҳолатҳо баъд вай мекунанд. хубе ягон сум мегиранд ё ки кора буд мекунанд, мисол ягон укол мекунанд ё ки давлен нигоҳ мекунанд, гашта мебараванд. Пул мегиранд? Не. Пулакӣ кунанд чӣ хел мешавад? Шумо розӣ ҳастед? шахсан мо оли ин ҳолатҳода нағалтидем, намедонам охе. бояд ҳамеша бепул бошад. Чаро? чаро ки ёрии таъҷилӣ шояд касе пул надорад. Но если платный, то для всех, если для иммигрантов, то это я считаю, что дискриминация идет именно по части и расовой, и национальной. Я вообще считаю то, что скорая, она очень важна не то, что для мигрантов, а вообще для всех жителей Москвы и России. И она должна быть бесплатной, а уже потом, возможно, после оказания первой помощи, она, возможно, должна быть платной для определенных людей, у кого, возможно, нет страховой помощи, ну, страхового полиса. И хотя у тех тоже должно быть страховой полис, так как сейчас можно практически любому мигранту при соответствующих документах устроиться, точнее прикрепиться к любой поликлинике. ну як дӯстмон бемор шуд, хайрот кардем. Чӣ бемор? бемор ами чӣ хел гӯем жулуткаш дар кард. Ман вақте ки омадам ягон пулашон дода ё бепул буд? не пул додам, бепул аки пул бо мегиранд все равно. вақте ки бачаҳо дар ҳуҷрае ки мо бигем иҷора мегирему зиндагӣ мекунем, дар онҷо як бародари мо гурдааш дарманд шид, баъдан занг задем, дар давоми 15 дақиқа омада расиданд. хуб аст, дар ин масъала ягон камбудӣ нест. хуб мешавад агар шаҳрвандони Тоҷикистони мо яъне суғурта страховка мегӯянд, суғурта кунанд, ки агар имконият дошта бошанд. бисёриҳо ки дар бигем сохтмонҳо кор мекунанд, дар ҳолате ки одам бемор аст, бигем дар вақти дардура бигем зурӣ мекунад, дар ҳолат ака биёянд пул савдо кунанд, и аз рӯи на танҳо бигем инсоф, на рӯи инсоф, на рӯи қонун. агар ки қонунӣ кунанд, дигар илоҷ нест. барои оиламон ҷеғ зада будем, ки ёрдам карданд. Пулакӣ буд бепул? не бе пул, бе чӣ, ягон чӣ пул мул пурсидагӣ нест. ёрӣ мехоҳанд ҳамин пулакӣ кунанд ёрии таъҷилия барои муҳоҷирон. фикри шумо чист? аки кор нотуғри ака. Чаро? барое ки хай муҳоҷир худаш базург гашта, иси патен, иси кор нест, иси пули намеяд бихӯрад, баъд бо уро пулакӣ кунад, баъд куҷо бирад муҳоҷири бечора. ин кор нотуғри. ёрии таъҷилӣ бояд бепул бошад, барое ки ҳамаи мо одамем, фарқш нест, вай тоҷикай, русай, ай куҷое набоша, ҳама инсон аст. инсонро ёрдам кардан даркан.